Бугом мега. Я пата бугоя ҳастеш. Раҳмат, раҳмат барои ҳақорати бачаи духтари, ҳазор раҳмати калон. Боз дар киҷои дар Москваи? Ман? О. Не, Туркиядаем. А, Туркиядаи. Söyle. Хаким? Чё? Söyle. Я таджикский, я узбекский не понимаю. Тогда русский говори. Ам хеле мешава? Ам русский намедонам. Мефаҳми, Камила, русина, просто гап назадисти. Есть у тебя девушка? Да, нету. Любовник? А? Оли немега. Нету девушка, нету, намедонам, жена. А ты холостой? Нету дети. Девушка нету? Нету. Конечно, ты некрасивый мальчик, потому что нету. Девочка, чё мекунад девочкара? Акин. Ты спать хочешь? Не. Спи. Уже ты уже дедушка. Тебя не надо, девушка. Ты уже, если ты женился, потом спишь. Эй, Карл. Слышишь меня, да? Хаким. Время еще Чё? 9. А? Хаким. Ты боец? А? Ты боец? Не, по-русски чуть-чуть понимаешь. Только азербайджанский понимаешь. Хапки там. Понял? Манзила, ту узбекӣ ба узбекӣ ёд дохатист. Дар пеш кадомата гулак чулак сағра пағратун қатин дар эфир биромадагин? Намедонам, ёд надорам. Рақам Манзила? Да. Дети есть? Не. Ты еще маленький. Да, да, у меня дети есть. Вот фотка, посмотрите. Видишь, да? Я и муж, и 2 дети. Манзила, ты нахуй, кино кария. Qaydan qildin? 2 yil oldin. И бечора мо русиро намедониста, ки вале гуфта это. 2 yil oldin. Evli mi oldun 2 yil? На русиро медонам, на узбекиро, на тоҷикиро. 2 yil oldin. Кам кам медониста. Уже çocuklarım büyük. Ha. Хаким, Хаким. Чё, чё, Алирза? Ха, ха, ха. Ты это по-азербайджански чуть-чуть понимаешь, да? Азербайджанского, он Азербайджан все знаешь, да? Хаким. А? Ты это азербайджанский вообще понимаешь? Я bilasan азербайджанский язык. Она говорит, ты знаешь вообще? Азербайджанский? А. Да. Да, конечно. Я Манзила, вот. Манзила, это... Я гражданин Азербайджана. Окей. Хаким. Хаким. Это Манзила, это говорит, это Гаприн, ты вообще знаешь вообще? Что говоришь? О, блин. Не, хандидан дар кор нест, ба худои. Хакимҷон, иди спи, пожалуйста. Хорошо? А, давай, давай. Хаким, братан, давай, удачи тебе. Спокойной ночи. Давай, спокойной ночи. Рахмат. Давай, братан. Давай. Давай, Дар қошуат ғавс ҷонум ховка, сал? Ибо намерава. Манзила тебя любит. Лежи, лежи, лежи. Дорогой, мой дорогой мешава, Қаҳрустон мешава. Мамоша буфамаку. Манзила мегӯям, мера дӯст дошти чи? Э, нагу. Мемурам дар ишқи шакл, дига фақат ҳаким мековам. Подписаться ка, охи, ҳакима. Дига кор надорам, пускай мара подписаться кунан, а худ ма ира подписаться кунам. Привет. Хела гумш накунӣ, охи. Хандондис. Чор углиш чӣ хариде олай вообще, чия? Ҳаким? И биромадаам наметона, ка дига часпид. Ке ки пат я чира мекарда ки хоҳам намекуна, намеброя зайбат. Ҳаким, братан, ту чӣ кардасӣ? Ҳозир я мегузаку, ба мефаҳми зиндагира. Бо дар бари ту ғел дидаги. Дар болои ма як шапалоқ чӣ бизанам? Баъд меге бӯи чӣ боша. Намонди. Ай, тоба, ака, ҳакима выгнать накунам, нашид. Неки сос кадида. Гуфтум, тура рашкт омадеста дига. Охай, ту аквая уже қабул кардӣ, тамом. Чира? Ҳакима, ҳакимҷон гуфта шуда. Камерата ои ту ҳар дутам, тоба, кам медон, мегум ки дар ки қати гап задистам, дига нафаҳмидам. Мегум ки алло. Ина гавзам. Дар прическа ҷонаме қошаме, мегӯ ки ранги қошаме да борикай чинда бошӣ. Гавзам ку, чӣ гап, чӣ хабар Туркияда? Ҳама тенҷа. Худ гавзам. Хайр, бидонам надонам, аммо худ мардум ҳақорат карда гап мезанам, чӣ кор кунем? Узбеки, на узбеки гап задести? Не, отам тоҷик, очам аям туркмен. Ай Тоҷикистон меша? Мару, эй мару, салом алейкум. Мегум, каскот қати омаден? Не, шапка меша, типа заказной ай Туркменистон айда. Мегум, ва алайкум салом, дар танат пӯшок надорӣ, дар кала шапкай. Охи, мо даози даоли мени чи бастанушка хати хоб мекунам, она шадру шав то рӯз арақ мекардам. Маълум ай, рангот маълум ай. Сағира киноги буда ки регион ва. А? Ягум, чӣ хеле? Меша, раҳмат, худ чӣ хеле, сӯзӣ? О, раҳмат, мешава. И Манзила ном дорам, Манзила ном дорам. Номша мебинӣ ку, афтахуета гум мекунӣ. Конечно, одама. Где Ман ами Москва даем, братан. А, Москва дай. Ҷои худат набудай. Бастанчикат хати хав кун. Э, барои чӣ виниш кардӣ? Просто нафорид. Э? Хеле наке. Нафорид, чӣ кор кунам? Салом алейкум. Салом. Соз, тек. Иншаллах. Саломатиаш хеле. Ой, саломатиам иншаллах, худат хубе? Мешава, шукр, соз, тек. Хов надорӣ дар ин нимишав? Э, ҳеҷ, куҷо нимишав? Одаморо фиреб кард, гуфтеси дар Турция сфед. Хаб кун, кун. Чикор кунам набошад дар Тоҷикистон бугум? О? Не. Да чиям? Чӣ? Дар Бразилияем бугу. Ва алайкум салом, салом, салом. Мегум гали як галай. Саломатиё дига хубай? Меша, хубе, прическара бе бача. Рақами ду. О. Мегум хошо дагам нест лекин. Чара кадом духтар бигирад, дигар роҳати ҷонай. Ура гуфтеси ё мара? Ахта нагуфтам, бо напартояем боло чандум этаж. Брат, бо напари, а? Ранги самолет бури. Э, не, астағфирулло, бугу, бачаи мо гапуро якум бор нашунидесем. О, хамро бугу чанд кас гуфтагиай. Дар пеш мо. Мо бо и рақами ага нагуфтаистам, рақами дура гуфтаистам. Ох, ҳамонро гуфтаисӣ, медонам. Бо ман нагуфтагием. Ура гуфтаисӣ, ман фаҳмондасӣ, медонам. Э, Манзила. Макс. Манзил. Бабай. Дар мотамот бишинам, охи чӣ ба мора подписаться намекунӣ? Туғ кардам. Барои чӣ мекунам? А? Барои чӣ кунам? Медонам, хай бикӯ, охи. Кира дар кор боша бикунам, мада подписаться ман намекунам. Хай мора дам подписаться да мон кани, мо мезебем дам подписчик ё не? Не. Ба худо бугу. Салом алайкум, бародаро. Алайкум. Ҳол бугу на мекунам. Масалан, шигит аҷинак. Гап за ку, братан, чо кардӣ, ях кардӣ? Оф, чизе кардистан. Ҳамун дар тақдирам ҳамун духтар кӣ боша ки? Манзила? Бас нагира, о, лабай. Россияи ку? Барои чӣ дурӯғ мегӣ дар Русия, дар Туркия мегӣ? Кӣ гуфт дар Москваям? Ин навози ман нигоҳ кардам дар Россияи. Ҳай, дар чанд нишон додай? Владимирский куҷоя онҷо? О. Оҳ, ту кадомро подписаться кардай ку, сфет? Дидам. Акула тенҷи, акула фамилия чия? Ай, чия мега? Акула фамилия чия? Бугу фамилиям дилфинай. Фамилиям одамхӯр. Чӣ дорӣ? Шапкара биде, бомбуре. Бахту вай калони бад будай кепкаи ту. Руд пасай. Санг рӯи мо руд калон мешида мезедид. Э, пас омадеста. Наушника бигӣ? Охи, паса дар пеш даҳам монданам. Манзила. Чӣ мегӯӣ? Э, без имя. Вақта шапката бигӣ, я бачаи нозанин, инам шапка. О, тамом. Лекин механди, 34та дандонат метавад. Духтар кадом тура бигира? Кадом духтар тура бигира? Беску ҳама лавоша ҳамаша мехӯрӣ. Ягон смурӯй накард, охи ман ранг дандони хизр бикунам охи. Тилло? О, тиллои охи, ҳам зардаи охи. Эне чӣ кор мекунӣ? Агар ранги дандони ту дандон медоштам, вообще дандон намемондам. Мегӯм, кадом духтаре ки тура мегира, рохати ҷон мекунад, тамом. Ҳамон духтар набоша охи. Духтар набоша, ранги гум будӣ чанқа? Ранги худам будай. Мегӯм, чанқа гум будӣ? Ҳам яздан қати сар кор дига. Худ мефаҳмӣ, додар. Фаҳмидам, фаҳмидам. Чо кори дига, ака? Акаи додари хайк намедонам. Ёша ирави? Кошмугарри шави, духтар кадом ира бигира, дар мобайни ҷангал хом мешава. Ёшам қай риш дорам. Мо пириштем, риш набовардем. Мегӯм, кадом духтар ира бигира, дар мобайни ҷангал хом мешава. Мӯи сару рӯиш и танашам ба фикрам ҳам хела. Куҷа гуфтеси ту? Танаша куҷа мекунӣ? Эй, гандача. Гандачаи бига. Гавзам, мара мегӯӣ? Охи, ман нафаҳмидам, охи, ту кира гуфтеси? Инаи рақами яка гуфтестам. Охи, рақами як ишо, ма чен иришо завшум, тоноф ма мемонам ша. Чӣ кор мекунӣ? Тоноф ма дурозиш мекунам, чен ириш дошта бошам. О, ҳоли ту майда, оли калон шавӣ, баъд ришотам дароз мешавад. Ма чӣ хеле майдаём? Ма худам ёш метавона ки пир шидагиам. Не? Майда ки он гардан ранги гардан гинҷишаки. Хай, охи, худованд ҳамин қабул карда, чӣ хелеш кине? Ҳеҷ кор накунам, хеле беста. Ама хуб неста, охи, ёшам яби. Эй, короче, ку паннои ҳамад вақту ман буромадам. Ман шоша шоша хай ҳамҷоне. Зинда бошӣ. Али, брат, хуш омадӣ. Бро, брат, додарҷон. Тут хесте бега. Мелиси хоб. Мара админ те гандача. Суд хесте гуфта я гандон. Мелиси хоб. Вайра амяна те охи агар. Эки гандача. Мара админ те? Мара добавить кун мега. Эй, гандача. Але. Салом алайкум. Ва алайкум салом. Не ки апаи хоҳари гандаи бад гап задӣ. Ох, рост мегӯм, яташ гуфт, кисит хесте, ҳамоам гашт. Нахуд кисм бихеза, е тобо кардам дар ҳамо хунукӣ. Мехӯра, намехеза. Эй, ки? Бихеза, фаротат мекунам. Мара. Қати ҳамун нависаги ҳарот меоӣ. Тобо кардам, тобо. Меом, чӣ кор мекунӣ? Астағфируллоҳ, астағфируллоҳ алазим, аллоҳумма инна. Манзила шарманда накӣ, тамлики я гапам. Саломатитон хуб? Нашавака. Чӣ ҳол дорӣ? Дар ғарибӣ. Инҷа хиташ дадоштем, ака, ду чорта чақчақ. Гап нест, бача кампир. Эй, ки гандача. Гандача. Бо манам видео накунӣ. Навбат мегӯм. Хеле наку ба худо, ки ба оса. Язнат омад. Фаҳмидам охир. Бемалол када ҷа шиштам. Ту мехӯриш. Тура чӣ гуфтам?